вазорати корҳои дохилӣ хабар дод, ки як ҷавони 18-сола ва як ноболиғи 17-соларо дар дуздии телефони iPhone 11 ва 15 000 сомонӣ гумонбар дониста дастгир карданд. Ба иттилои манбаъ, онҳо соати 2 шаби 5-6 декабри соли 2021 ба хонаи иҷора як ҷавони 19-сола дар шаҳри Душанбе даромада телефон ва маблағи пулиро дуздиданд. гуфта мешавад, ки зарари расонидашуда 25 000 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, ҷавони 18-солаи сокини шаҳри Ҳисор ва ноболиғи 17-солаи сокини пойтахт ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир шуданд.